салом додарам эмомалӣ. танҳо барои он додарам мегӯям ки аз ту калонтарам ва одати тоҷикӣ маҷбурам мекунад чунин номат барам. вагарна аз доштани чун ту додаре ростӣ шармам меомад. шояд Нуриддин аз доштани ту бар ин ука хеле шод буд, чунки дар як они воҳид аз тракторчии оддӣ ба отделкатри ҷумҳурӣ табдил ёфту чапу рост ба мардум вазифа фурӯхт, миёни мардуми мансабдор нуфуз пайдо кард ва аз минтақаҳо ба ҳайси молик андоз ҷамъ мекард. раиси он вақтаи суғд қосим қосимов дар рӯзи таваллудаш калидҳои чойхонаи дуошиёнаи кандакориро бо заправкаи боҳашамат дар сари кӯчаат дар ноҳияи Данғара тақдимаш кард. раҳматии тракторчӣ ҳамеша серкор буду дар рашт ҳангоми ҷамъоварии доля пас аз хӯрдани қурутоби серравған дилзанак шуда ҳалок гашт. ба гуфтаи духтури шахсияш ӯ дар ин ҳолат дар мошин ҳамроҳаш буду барои наҷоташ коре карда натавонист. бечора аз тарси ҷазои ту чанд рӯз дилзанак буд. зато қассобони бозори Данғара рӯзи ҷанозаи Нуриддин хеле хушҳол шуданд. аз он не ки Нуриддин мурд, худо нигоҳ дорад, аз он ки домкомҳои ҳар кӯчаи шаҳраки Данғара он рӯз барои сартахтагии Нуриддин яктогӣ буқа куштанд. танзим, намедонам ин қонуни баровардаат барои ту авлодат чӣ қадар дахл дошта бошад. хуб, масъалаи додарро як тараф мегузорем. дирӯз аз ягона расонаи мустақил дар дохили Тоҷикистон Азия Плюс хабари марги якбора 4 нафари солмандро дар душанбе дар маркази саломатии шаҳрии рақами 1 Советский хондаму ҷигархун шудам. боз ҳамаашон аз пневмония ва боз тестҳо нишон доданд ки ягонтоашон аз коронавирус не. чӣ бало пневмонияи ба коронавирус монанди марговар аст ки солмандону нафарони иммунитеташон сустро ба коми худ мекашад. ба ҳисоби ман ин аллакай 12-умин марги тааҷҷубангез дар давоми 2 ҳафтаи охир аст. суғд 4 то, хатлон 2 то ва душанбе 6 то. воҳимаангез аст ки якбора маргҳои гурӯҳӣ 4 нафар дар як рӯз ва аз як беморхона сар шуданд. аз рӯи маълумоти ин хабаргузорӣ фавтидагон аз 60 то 73 сол доштаанд ва дар ҳамин беморхона 155 нафар ба ҳамин диагноз бистарӣ шуданду айни ҳол 114 нафарашон табобат гирифта истоданд. вазорати тандурустӣ аҳволи 3 нафари дигарро ниҳоят вазнин арзёбӣ кардааст. ҳамааш аз суғд сар шуд. пас аз маршировкаи ҳазор нафарӣ дар стадионҳо барои пешвози ту додари наҳсам. дар авҷи коронавирус дар ҳамсоякишварҳои ҳамсарҳад. албатта ҳоло дурӯғросткунҳоят ҳама гуноҳро ба сафарҳои кардаву нокардаи он худораҳматиҳо бор мекунанд. бигӯед дигар зинда нестанд ки инро тасдиқ ва ё рад кунанд. дар ҳама маҳфилҳо мардум пичир-пичиркунон туро гунаҳгор медонанду аз тарс касе ҷуръат надорад рӯи рост бигӯяд. майлаш, мардуми қаторӣ дар давоми 10-солаҳои даҳшатафканиҳоят лаппак шудаанд, вале магар касе аз вазирону сардухтурҳои серу шикамдамат намегӯяд ки аз дурӯғгӯӣ монда шудем. бас акнун мардумро хабар кардан дар кор то аз эҳтиёт кор бигиранд. наход худо инсофашонро ин қадар гирифта бошад, нахо фикр накунанд ки рафту дар ҷангал сӯхтор ба амал ояд, ба домани онҳову оилаҳояшон низ часпиданаш мумкин аст. ҳамаамон дар як киштием ку. хайр ту имкон дориву бо вертолёти шахсият аҳли оилаатро гирифта ба ҷазираҳои Вирҷиния мегурезӣ. ин бадбахтҳо фардо барои мардум чӣ тавр нигоҳ мекарда бошанд? магар мешавад офтобро бо думан пӯшид, вале ту ҳоло девонавор кӯшиш дорӣ онро пӯшонӣ. намедонам чӣ қадар домони васеъ дошта бошӣ. вале тахмин мекунам ки замоне ман ин мактубро менависам, ту чун мӯй дар оташ печида истодаиву намедонӣ аз калобаи танидаат чӣ гуна бароӣ. бо кадом ақлу заковати вазирони бо пулу хешу таборбозӣ мансабҳоро харидаат метавонӣ пеши маргу мири ногаҳониро бигирӣ? оё ҳаёти инсонҳои қаторӣ бароят қадре надорад? ҳайронам ки чаро ин саволҳоро ба ту медиҳам. ба туе ки марги як аскарро ҳангоми хизмат дар сафи артиш 1700 сомонӣ ҷуброн мекунӣ?
ба туе ки барои куштани 3 ҷавон дар садамаи автомобилӣ аз ҷониби писари ноболиғи Амони Калуш ҳамсарашро ҳамагӣ 120 сомонӣ ҷарима кардӣ? ба туе ки барои сафедкунии сиёсатҳои сиёҳат ҷавонони навхатро бо иттиҳоми террористиву экстремистӣ ба зиндон бурдаву сипас барои тарсонидани чашми мардум бераҳмона мекушиашон? ба туе ки кормандони бехатарият нафарони куштаатро дар маҳбаси Хуҷанд барои рӯпӯш кардани изашон бе он ки ба волидонашон нишон бидиҳанд гӯрониданд? намедонам кадомашро бигӯям ва почерки туро акнун душвор нест хондан. бадбахтона ту бо фаҳмиши гусолабоният гумон мекунӣ ки дар пинҳонкорӣ таҷриба дорӣ. вақте дар соли 2018 дар маҳбасхонаи Хуҷанд наздики 50 касро бо баҳонаи сарзадани исьён куштӣ, вазифадоронат давоми 2 ҳафта ба лаб кулух молида ба мардум аз ин бадбахтии миллӣ чизе нагуфтанд, то ин ки ҷашни кушодашавии агрегати аввали Роғунро ки аслан ҷашни ту буд халалдор накунанд. ин дафъа ҳам бо ҳамон ҷашни сархӯрат дар Наврӯзи Хуҷанд ба сари мардуми бечора бало овардӣ. акнун дар калобаи танидаат худат низ печидаӣ ва афсӯс ки мардуми соддаи тоҷик ҳам. муҳоҷироне дар гӯшаҳои Русия хору зору бесоҳиб мондаанд. қисме аз пинҳонкории мансабдоронат ва итоаткоронаи ғуломонаашон ба ин маризии маргбор гирифтор шудаву акнун гурӯҳ мемиранд. новобаста аз ҳама дигар касе ба раҳбарии хиратмандонаи ту такя намекунад, ҳарчанд ки ту дар ҳар қадамат аз худо бехабариву динситезият дарак медиҳӣ, мардумат ба худои таоло рӯ овардаанд. бин ки шоирони халқи фарзонаву озарахш дар шеърҳояшон аз туи пешвоневу аз роҳбари воқеии худ паноҳ меҷӯянд. ба чунин рафтори оқилонаи ту дар ин рӯзҳои ҳассос мардуми олам бо ҳайрат менигаранд ва дар баробари чунин диктатурҳои дилбеҳузуркунандаe чун Кореяи Шимолӣ ва Туркманистон мегузорандад. олими тоҷики муқими Аврупо Ҳафиз Бобоёров дар сафҳаи фейсбукияш сабабҳои тасдиқ накардани коронавирусро аз ҷониби ҳукумати ту аз ҷониби гурӯҳи ғоратгарат эҳтимолан чунин маънӣ дод мекунад. якум, эътирофи вуҷуди корона ва корбурди чораҳои зарурӣ метавонист раванди шаклгирии ҳукумати хонаводагиро халалдор гардонад ки бо таъйини Рустами Эмомалӣ ба вазифаи раиси Маҷлиси Миллӣ идома ёфт. дуюм, вуҷуд надоштани коронавирус хизмати истисноии Эмомалӣ Раҳмонро дар пешгирии коронавирус бояд нишон диҳад ва ҳамин гуна ӯро чун наҷотдиҳанда вориди интихоботи президентӣ созад. сеюм, эътирофи коронавирус пеш аз ҳама президентро ба бемасъулиятӣ айбдор мекунад ки вуҷуд ва ё хатари паҳншавии ин маразро сарфи назар кард ва ҷашну ҷамъомадҳои пуршукӯҳ баргузор кард. чорум, бо радди вуҷуди коронавирус ҳукумат масъулиятро ба гардан намегирад агар зарурати карантини саросарӣ бошад. дар сурати вуҷуди ин беморӣ коргоҳҳо бояд баста шаванд ва давлат маоши зиндагии мардумро таъмин намояд, муҳоҷирон ва дигар ҳамватанони дар хориҷ дармондаро ба ватан баргардонад. панҷум, мақомоти ҳукуматӣ умедвор аст ки коронавирус ба зудӣ ва бо талафоти кам сипарӣ мешавад. як шоҳиди бевосита нақл кард ки вақте бозори Ҳоҷи Шарифро дар Қурғонтепа кушодӣ, дар намоишгоҳи ба пешвоза ташкил карда, ташкилкунандагонат аз ҳисоби кадом бизнесмени хонасӯхта як буқаи 5-солаи яктонаро оварданду пас аз анҷоми чорабинӣ онро кушта ба як мошини Опели сафеди караван рост ба хонаат ба Душанбе равон карданд. дар даромадгоҳи хонаат хизматгоронат мошини ронандаро аз дасташ гирифта, худашон онро дар дарун холӣ кардаву бароварда додаанд. бо як тракторчӣ аз як ноҳияи атрофи Душанбе дар маъракаи тасодуфан вохӯрдам ки гуфт: барои КЖКП кор мекардаму мусори хонаи ҷанобро мекашондам. дар партовгоҳе ки онро холӣ мекардам, мардуми бисёре аз барвақтӣ интизорӣ кашида, баробари ахлотро холӣ карданам дарҳол ба ҷустуҷӯи хӯрокҳои пасмонда медаромаданд. баъзан ронҳои сиҳат, калбасаҳои муҳлаташон нагузашта, пачкаҳои шоколад ёфта хурсанд мешуданд. албатта гумон мекунӣ ки иммунитети аҳли оилаи ту ба қувват асту вирус ба онҳо кора намекунад. бидон ки фарбеҳии зиёд ҳам пеши ин беморӣ хатарнок аст. минбаъд вақте қасам мехӯрӣ ба ҷони чанд миллион мардуми тоҷик қасам нахӯр.
чун ҳар вақтат ба хуни мардум зомин нашав, то бо қасамшиканӣ ва ваъдахилофият ба сарашон бадбахтӣ наорӣ. вақте ин дафъа президент мешавӣ, беҳтараш ба Рустамбеку Сомонбой қасам хур, ки дар ҳоли бумеранг ҷазо адресашро пайдо кунад. худоё золимонро шармандаву беобрӯ кун ва мардуми бегуноҳро дар паноҳат нигаҳ дор. бо эҳтиром, Исломиддин Содиров.